дар асри мо қариб ки аз ҳама дардҳо даво ҳаст. Бале, доруву табиба худованд танҳо сабаб мекунад, не ки шифора худаш мета. Ҳамин хел ширкати шифофармо метавонад сабаб бошад ки бо доруҳои гиёҳии хубсифаташ ин гуна мушкилиҳои моро бартараф кунад. Ба монанди риш надоштан, лоғарӣ ё ин ки вазни зиёдӣ, дарди миён, дарди почаву буғум, хунукзадагӣ, безриётӣ, бемории узвҳои занонаву мардона ва дигар мушкилиҳои саломатӣ. Маълумоти бештарро метавонед бо рақамҳои дар рӯи экран буда бигирен. Дар вақти харидорӣ кардан фаромӯш накунед аз номи канали SM Шарипов гап занед, албатта ки скидка ҳаст. мо вақти ягон барномаи тайёра, яъне ки монтаж кардагира ё ин ки кинои тайёра тамошо мекунем, фикр мекунем ки чӣ хел актёр ё ин ки барандаи барнома метавонад бе хатогии хеле буро гап зана ё ин ки актёр корша бе ягон хатогӣ кунад. Не ки дар асл бародаро як тавоноии монтажа барои он хотире ки ҳама хатогиҳое ки берун аз кадр рух мета ӯ баъдан брида мешаванд ва мо ин кора намебинем. Яъне ки дар ин видео ҳаст кадрое ки набридан, интересне ки буд дар интернет ғалтидан. Оз бародаро видеоро тамошо мекунем ки чӣ хел барандаҳо хато мекунанд, чӣ хел меафтанд, чӣ хел ба ҷои микрофон дар дастшон короче хай дар видео худтон мебинед чиро мегиранд ва чӣ гуна ҳайвонот дар прямой эфир одамода ҳуҷум мекунанд. Ва бале, бисёри анамхе кадро дар интернет ғалтиданшон сабабаш прямой эфира, яъне ки дар прямой эфир уже кадр меброяд дар эфир, ура возможности монтаж кардан неста. Ҳамада салом алейкум бародаро, хуш омадем ба канали SM Шарипов. Бо шумо ҳастам ман Муҳаммад Шарипов ва бародарое ки дар ҷанговару бозингаро мехоҳанд сумкор кунанд, ба ссилкаи дар комментария буда бигзарен, регистратсия кунен ва фаромӯш накунед бародаро ки дар вақте ки полни регистратсия мекунен дар депозити аввалтон ба промокоди канал метавонед то 6500 рубла бонус ба даст биёрен. ҳамҷош ҳам мехоҳам уточнят кунам бародаро ки бонуса шуморо дар асоси маблағи депозити хитон гуфтесам ку, яъне ки мисол агар та 1000 рубл монӣ, тара 1000 рубл бонус мета. 6500 рубл монӣ, 6500 ҳамхе то 6500 рубла мувофиқи суми мондагит бонус мета. ҳам ссилка барои регистратсия ва ҳам промокод барои бонус ба даст овардан дар комментария закрепич деге. Тамошо мекунем видеоро. Бале бародаро, ихи кор бисёри одамо даштагие ки то телефони хита кофтести, не ки як вақт заметид мекунӣ ки телефоно дар даста ё ки он кас мега чӣ кофтести, мегӯи телефон, мега пада даста телефонот. Короче, ҳамин кори ки оз тамошо мекунем ҳамин хел мешавад. Темае ки баранда гап мезанад дар худаш ҳамун тема да чиво интересне, яъне ки микрофона қати гриби, короче хоч ки чӣ хел талаффуз мекуна, ина ҳамин чиз короче дидестем, қатиам перепутат мекуна. Ва албатта бародаро, чӣ хел ки шумо дестем одами қатиу гап мезана, хича ели қабилестай то ки наханда ва дар охир хай наметавонад хича қабида ва баранда хичам заметид мекуна ки грибира қабидагия. Ва бале, мо даиҷа савол меояд ки грибира чӣ кор мекуна қабида и баранда? И гриби неста, як намуд чизи қадимаи калатушка, короче ҳам хечи меганша ба забони русӣ, ҳам хели чизае. Вақте ки шуморо барои ягон репортаж сиёмка кардан аквапаркро икнанд, шумо тайёр шин ба ягон чизе ки ждат надоштану рух мета. Аз ҳама да интереснигиш дар ҳамин ҷае ки меҳмони барнома успед мекуна бигрезаву ба фикрам ки дар аквапарк бисёр гаштагия медонад чӣ гап мешавад, яъне ки баранда боша успед намекунад. Албатта ки микрофони духтар осеб мебинад ҳар шидан дах, не ки барномаро далши давом мета. Мада чиш интересна дар ҳамин ҷа? Хирсанди дилфинора бинем. То есть фаҳмидан чӣ кор кардан? ва бале бародаро, барандаҳои телевизионӣ аз пишти саршон чашм надоранд ва аз ҳамин хотир ин ҳамин хел кор дар кадриҳо меғалта. Бале оз шумо фикр кардем ки хай чи бечора бомуш рафта ӯ чӣ кор дорад дар баранда, бояд ки ягон чи биёва ба хича. Не ки не бародаро, даш тамошо кунед чӣ гап мешавад. Омада интерес най худи оператор чӣ ба духтара огоҳӣ накард ба ин кор ё ин ки ракурсона иваз кунанд. Ма фикр мекунем ки ӯ да интереснеши ки даш чӣ гап мешавад. Албатта ин видеое ки оз тамошо мекунем ва видеои пешина монандай, не ки дар инҷа бомуш дар руни мусорни бак намеғалтаву снежни человек меган одами барфӣ ва бисёриҳо етиам меган, яъне ки ҳами хеле мифастай дар бораи одами ки ҳаматанаш пури муҳай ва то хати худи оператор ва худи барандара шумо бинем ки аз хандара ё ки аз тарса камераҳошон аз дастшон намеғалта, дар ҳолате ки рӯҳпарӯ во мехӯранд бо ин. Ва чӣ хеле ки бародаро шумо барномаҳои телевизиониро мебинен, ба ғайр аз барандаву меҳмоное ки дар барнома файрод кардагиянд, бо як қопча одами дига за кадр ҳастае ки ягон кори безеб агар дар саҳна рух бута, ӯ ишора мекунад, мисол микрофон кашол шава ё ки грими ягон таш кашол шава, безеб шава, мисол ӯ ишора мекунад ва дар бисёри барандаҳо дар гӯшашон наушникае ки одамо аз ин тараф меганшон ягон ошибка боша. Не ки дар ин барнома одамои за кадр маҷбур мешаванд ки меҳмона усталша бикашанд дига ҷо баранд ба хотири оне ки дар экран прогноз погодара танаш қати маҳкам кардагӣ буд. Ва чӣ хеле ки гуфтам бародаро, ҳозир дар охири видео тамошо мекунем чӣ гуна мисол мо блогерро дар вақти барномаро бурдан хатогӣ мекунем. Хатогӣ омад дар ин барнома агар рух бута, ман дар охири видео мемонам. Ва албатта бародаро, дар ин ҷа як кори хеле ҳам
хуб шид ки стуле ки дар студияй чарх дора. Агар чарх намедошт чӣ гап мешид? Ман намедонам, мумкин ки меҳмони бечора ҳуҷ карда мебурданд ва реаксияи меҳмона бинен як вақт қибот як кас мекаша мебарад, фикр мекунӣ он кас аблавал кардааст. чӣ ки дар наворҳои пешина тамошо кардем, барандаҳо коре ки дар атроф рух метавад хеле спокойна қабул мекунанд ва реаксияи сахти бад наметан. Не ки барандае ки ҳозир мебинем коре ки дар назди рух дод, яъне ки мошин мегзара ба раҳ ва оби ҷазира дар танаи пош метавад. Не ки тоқат намекунад. Албатта ҳам намедонам дар ин навор бигем навор хандоварай ё ин ки ягон чизи дига, барое ки чӣ намуд ҳақорате ки чӣ намуд гапи сухани безебе ки дар ҳаёташ гуфта метавонист ёд гирифтагӣ буда ягон ҷо, и духтар прямо дар камера мега. Шумо бошен бародаро бинависен ки агар ҳамин хел ҳолатда мебуден чикор мекарден? Не нагӯен ки ҳозир ӯ мошина мехафтем ягон мошин рафт уже тамом, чикор мекарден далши? Дар ҳолате ки одаме ки шуморо хафа кардага нестай. Бале, барандаҳо, актёрҳо, одамое ки медин, яъне мисол баромад мекунанд дар назди одамои бисёр, барои ӯ графики муайян мисли одамои оддӣ неста. Яъне ки ӯ метавонанд ки шабда бихезан видео кунанд. Мисол ранги мавори соат ҳозир 2 шаба ма видео запт кардаистам. Но ба ҳамаи нигоҳ накарда, баранда бояд ки дар кадр худша ҳамчун одами ҳужор, ҳамчун одами бодре нишон буда. Не ки агар як кор рух ната, коре рух мета ки мо хобологии ӯра мебинем. Яъне ки репортаж бародаро через прямой эфир рафтеста. И дихта на омега дан ма кушом ки яъне ки ховҷи қидесташа кадра иваз мекунанд ба кадри и. Дихтаре ки дар кадр шумо дидестен, и як модел аз Доминикана. Клариса Малина ва ситуатсияе ки шумо дар кадр мебинед ба назаре мерасад ки як одами бузбала ҳозир дихтарда нападат кардааст. Не ки дар асл бародаро и кори хел неста. Худи мардак барандаи қати дихтар дар як ҷоягӣ ва барномашон ном дора Ғавс ва Хароб. Бале барандаҳои телевизионие ки дар прямой эфир барнома мегзаронанд, ӯ бояд ки ба ягон чи аппликатсия накунад. Яъне ки прямой эфир дар барномаҳои телевизионие ки дар ягон хабар чӣ гуна гузаронда мешавад. Дар прямой эфир дар ҷо ҳастанд монтажёре ки ҳамара дар реални времени, яъне ки ӯ кадроро иваз мекунад аз кадри беруна ба кадри даруна. Ва вақте ки баранда гап мезана, гапша буд мекунад, ӯ интизорае ки кадри дига ҷора нишон буда, репортёре ки дар берун астанд мисол. Ва вақте ки буд кардан кадра дар и баранда овардан, дар наушникаш хабар метаҳанд ки кадр датай. Ва дар ин вақте ки кадр дар он неста, ӯ метавонад ягон кори дига кунад. Асосан бояд ин кора накунад. Барои чӣ хотир накунанд ки ин ҳам хел кор рух метавад. Барандаро тамошо кунед, чӣ худаш ҳайрон мешавад вақте ки рӯи зиқи худша мебинад ки намедонам чизро кофтеста. бале журналистон танҳо гап зада метавонанд, дигар хел талантҳо ҳам доранд. Не ки таланте ки ин журналист дар ин видео нишон метиҳад, ман намедонистам ки журналистои хел талант ҳам доранд. Мумкин аст ки баранда дар як ҷойгӣ бо журналистиш реслинг заниматсия мекунад, ки медонад. бале бисёриҳои моро мегӯянд ки аз чизҳои майда бояд натарсӣ, барое ки ӯ чизҳои майда хечонай мо метарсанд. Не ки ҳар одам ба худаш фобия дорад. ҳатто журналисте ки немақадар калоне ки шумо дидестен ба мисли ким кадом боксёр метова, и ҳам ба худаш фобия дорад. яъне ки ҳар як одам аз як чизи метарсад. шумо бинависен ки аз чӣ метарсен дар комментария. ва ин одам ба фикрам ки аз паша ё ин ки ягон замбурак метарсад. шумо нигоҳ кунед ки чӣ хел мардак калон мегреза дар ҳолате ки репортажи муҳим сабт кардаистанд. ва ҳамаи корора дидем, не ки афтида барандаҳоро надидем. барои чӣ хотире ки хай барандаҳо просто гап мезананд, бояд во куҷо будаванд. Не ки барандае ки ҳоз тамошо мекунем бечора берӯзӣ будай, ира бо заставид мекунанд ки будава ва мо ғалтидани ҳоз дар кадр мебинем. дар асл бародаро дар ҳаминҷа гап задестай дар бораи яке аз матчҳои футболӣ. ма фикр мекунем ки охирон дар саростимавор ба тамошои матч давид. боз афтидани як барандаи дига ва тағйир наёфтани рӯи амраш. ман намедонам ин чӣ ба худша қадар сериёзно гирифта намеханда, на руш дига мешавад. ба фикрам ки ҳамин кор бисёр рух метавад ва бисёри доз интересни мешавад ки баранда просто дар ҷош истодагӣ буд, мисли барандаи пешина надависта буд. пас аз куҷо ғалтид? ҳамин хел гап ҳастае ки бисёри барандаҳо дар вақте ки ягон репортажи беруна мекунанд, барое ки кадр хубтар бутова, ҷойеро ки ӯ бояд нишон бутиҳанд, ҳамроҳшон стримянка мебаранд. яъне ки ҳамин хел зинапоёе ҳастае мисли ҳарфи левори ва ин аз амуҷа ғалтидагие. бале дар видеои пешина тамошо кардем ки яташ давид ғалтид. хай понятно, и бечораш ай болои стримянка ғалтида боша ва кадри ки оз тамошо мекунем и шиштагия. ҳеҷ кара бовариш намеяд ки меғалта. не бародаро, агар ки ҳаракат кунӣ шиштагӣ ҳам меғалти. хай хуб шуд. охир дар куҷо гуфтагианд ки баскетбол ё ин ки волейбола шиштонакӣ бозӣ мекунанд. бале агар ки ҳози одаморо бигӯя ки наздики бад наё, ҳайрон намешаванд. барои он хотире ки аз пишти коронавирус ҳамин кора
уже бигем қонунӣ ҳам кардан мешавад ки одамода бисёри бад наздик набошӣ. Не ки беғарз заи коронавирус ҳам просто дар ҳолати оддиам дар кор нестаем ва на ҳама мехоҳад ки одамда наздики бад шавад. Ва и барандаи бечора мехоҳанд ки прямо дар прямой эфир ина мехелӣ кунанд. Ва баъдан ба як гуфтае ки ҳамин одаме ки мехоҳад барандара бусакна и писари баранда не ки и тасдиқ шудагӣ неста, доказат шудагӣ неста. Агар ки ҳамин хел боша, ман фикр мекунам ки баъди барнома ремин дар намакҳо таркадагӣ ура интизор аст. Ва бисёриҳо одамое ки баромад мекунанд дар телевизион, дар YouTube, дар ягон ҷои дигар меҳнати ӯро қадр намекунанд ва суме ки ӯ бечораҳо кор мекунанд, суме бедарди миён меган. Хай тамошо кунен, магар ҳамин бедарди миёна, бедарди миёнаш ус беста то турсикша таршид. Бисёриҳои мо вақт телевизор тамошо мекунем, мо да фарқ надора ки хатима тамошо намекунам. Хай короче YouTube тамошо мекунем, мо да фарқ надора ки холуем, бедорем, чӣ хеле ҳастем, нестем. Ане ки барандаҳои бечора ё ин ки блогерҳо ҳам боша дар вақти баромад кардан ҳаракат мекунанд ки рӯи ӯо ранги ҳишорвори бутова. ҳатто агар хоб олу ҳам боша, не ки роҳи бедор кардане ки и баранда истифода мебара барои амраи худаш, и аз ҳамада роҳи осони озона ки одама бедор кунӣ. На будилник дар кора, на холодный душ, на спорт, на ҳеч. ҳамин қадарш безебае ки не ки одамеро ки хеле бедор кардани бошӣ, бояд аввал бифаҳмӣ ки ӯ сактаи дил надошта боша. Ва и баранда бародаро мада хеле маъқул шуд. Ай хотири чӣ ки ира характериш ранги характери ма будай. Ҳамин кида ҳам хеле ҳастае ки шуморо намефора зангтон мезананд дар ҳолате ки метавонанд бинависанд. WhatsApp, Telegram, Instagram, вообще-то SMS любой чида бинавис, занг назавод што ба одама халал нарасонӣ. Агар ки шумо ҳам ҳамин хел бошен, дар ин видео лайк монен барое ки инаи баранда ҳам ҳамин хеле. Тасаввур кунем бародаро ки ҳамин қадар и звонок дар нерви зад ки просто авиарежим гирён накард ё ки беззвукш накард ё хотя бы отключить мекарди визуфа мемонди дар ҷо чем аз оне ки телефона партои як баромад кардан bara стеклои телефон талишка молодец. Барои ма дар вақти баромадам телефон ма пас мекунам звукша. Барои ки ман намехоҳам бубрам стекло алиш кунам. Агар ки шумо дар хонатон маймун гирифтан, чӣ? Агар ки шумо дар хонатон маймун овардани бошен, барои хай намедонам дамо нестае хеле. Хай дига ҷо дада мехоҳанд одамо ки маймун дошта бошанд хонашонда. Агар ҳам хе идея дошта бошен, идеяра аз ҳартон дур кунед. Намедонам ки чӣ маҷбур мекуна ин маймуна ки и хел нападани сахт мекуна дихтарда. Ба фикрам ки ӯ фикр мекуна ки ман дар тана муҳ дорам, дар сарам қамуҳ надорам, чени дихтарак намедонам короче. Не ки баъди як габи кора мекуна. Баъди ҳамун гапи ки и дихтар маймунора не маймун шона мега. Маймунора рафиқои худаш менома. Бале барое ки барандаи телевизионӣ шавӣ, ту бояд ки хеле ҳам батоқатовар бошӣ ва дар ҳама корое ки нохушиёе ки рух мета, ту бояд дарҳол дода нашавӣ. Мисли нем дихтар бори дар вақти ба студия баромадан туфли дар iPod мепара. Я хеле рафтор ки гӯё ҳама хел дар кор буд. Ай коре ки дар иҷа рух додагия, ман намедонам чӣ ба хеле шидагия. Скорее всего монтажёршон ба фикрам ки новичок ай ва пробат кардаиста ки кадом эффект чӣ хел кор мекуна. Ва кадре ки ҳозир шумо дестем бародаро, дар назари шумо он қадар ғайриоддӣ наметова. Чӣ хеле ки грузовик рафтеста. Ба ғайр аз оне ки грузовик куклаи надувное мезана мерава, бо беғарзаи дар и трассае ки баранда нишонаш додеста, дар иҷа велогонка, яъне ки пешкунак бо велосипед. Дар иҷа бояд мошин нарава. Чӣ ба кам аз рафтеста, ман намедонам. Ба фикрам ки хеле фикр карда, чӣ ака 2 баллона да мумкин будаю, 10 баллона да не, бо баллонои ма ғавса. Албатта хеле қинае вақте ки ти ягон чида гап задаисти, тра ягон кас перебиват мекунад, яъне ки аю тараф гап мезана. Ман худам наметавонам гап занам, агар дар вақти гап заним як казига гап задаиста боша. Ҳамин хотирае ки ман дар соати дишавн видео запис мекунам. Ва дар ин кадр и папугаям ба фикрам ки мехоҳад ки интервю бута. Намедонам мумкине ки ҳаваси баранда шидан дора. Бародаро фикр ахтатна дар комментария бинависен. Видеои гузаштара ки дар рӯи экрани шумо баромадагиа тамошо карданаша фаромӯш накунед. Хай дар канал подписатсия кунед, зангулара пахш кунед, чтобы ки видео зебо баромад пропуститш накунед. Ҳамада хай бародаро то видеоҳои оянда. Не ки дар асл бародаро и як фонк дар иҷа дар видеои ки ҳозир шумо мебинед баранда ҳамун қадар дар видеои ки ҳозир шумо мебинед ва албатта бародаро чӣ хеле ки шумо дестен одаме ки қатъиу су гап ва албатта бародаро чӣ хеле ки шумо дестен одаме қатъиу гап мезана. Баранда хичам заметид мекуна ки гриба қабидагия ва баранда хичам заметид мекуна ки грибира қабидагия ва албатта бародаро дар асл ва бале мо дар иҷа савол меояд ки грибира чӣ кор мекуна қабидаи баранда. Вақте ки шуморо барои ягон репортаж дар видеои ки ҳозир шумо мебинед бародаро, албатта чӣ хеле албатта мисли дар видеои пешинам албатта ин видеое ки ҳозир тамошо мекунем ва видеои пешина монандае. Не ки дар иҷа бомаш дар руни мусорни бак намеғалтаву снежный человек меган одами баҳарӣ, одами барфӣ ва бисёриҳо йетиам меган, яъне ки ҳамин хеле миф ҳаста дар бораи одами ки
ҳаматанаш пури муҳай. ва чӣ хеле ки бародаро шумо барномаҳои телевизиониро мебинен ба ғарз аст. Ва чӣ хеле ки бародаро шумо барномаҳои телевизиониро мебинен ба ғайр аз оператору, ба ғайр аз барандаву дар гӯшошон наушникае ки бале интересно дар ҷая чизае ки стул, бале дар ҷая чиз хеле хубае ки стул, бале дар ҷая корш хеле хубае ки стул, бале бародаро дар ҷая корш хеле хубае ки ва ови ҷазира дар танаи пош мета. Бале барандаҳо, актёрҳо, одамое ки вақти безеб прямой эфир рафтеса, яъне ки прямой эфир рафтеса репортажиҳо ва дар як ҳолате ки бечора нав, яъне ки ҳамаи, яъне ки эфир, яъне ки репортаж бародаро через прямой эфир рафтеса. И дихтар нав мегадан ма кушом ки, яъне ки ховҷи қидесаша. Дихтаре ки дар кадр шумо дидесен, и як модел аз Доминикана, Клариса Малина, чӣ хеле ки дар кадр шумо ҳолат ва Клариса Малина ва одаме ки ҳозир шумо дар кадр мебинен ва ситуатсияе ки шумо дар кадр мебинен ба назаре мераса ки як одами бузбала ҳозир дихтарда нападат кардаеса. Бале барандаҳои телевизионие ки дар ҳамин лаҳза ва дар ин вақти бале журналистҳо бисёр талантҳо доранд. Бале журналистҳо на танҳо гап зада метавонанд, дигар хел талантҳо ҳам доранд. Не ки таланте ки ин журналист дар ин видео нишон медиҳад, ман намедонистам ки журналистҳои хеле талант ҳам доранд. Ба фикрам ки беғарз аз журналистиш бо армрестлингам, ба фикрам ки беғарз аз журналистиш бои армрестлингам, ба фикрам ки беғарз аз журналистиш бои армрестлингам, блядь. Мумкин е ки баранда дар якҷоягӣ бо барандагиш, мумкин е ки баранда дар якҷоягӣ бо журналистиш реслинг заниматсия мекунад. Ки медонад? Қоидавайронкунии криминалӣ рафтеста. Не ки журналисте ки намеқадар боз як афтидани баранда ва боз афтидани як барандаи дига ва ман намедонам ин чӣ бахчаи қадар. Хай хуб шиди охи. Ки мега ки травас? Хай хуб шиди охи. Дар куҷо гуфтаган ки баскетбол ё ин ки волейбола шиштонакӣ бозӣ мекунанд. Бале ҳозир агар ки ягон каса бугӯ ки наздики баднаё, одамо омахта шидаган, яъне ки аз ҳисоби коронавирус расстояни байни ҳамдигари одамора. Бале агар ки ҳозир одамора бугӯ ки наздики баднаё, хайрон намешаванд, барои он хотире ки аз пишти коронавирус просто дар ҳолати оддиям дар кор нести ки одамда дар кор неста ва на ҳама мехоҳад ки одамда наздики бад шавад. Ва ин барандаи бечора мехоҳанд ки прямо дар прямой эфир ва баъдан маълум мешавад ба як гуфтае ки ҳамин одаме ки мехоҳад барандара бусакна ва бисёриҳо одамое ки баромад мекунанд дар телевизион, дар ютуб, дар ягон ҷои дига меҳнати ора қадр намекунанд ва суме ки ӯ бечораҳо кор мекунанд суми бедарди миён мегӯянд. Бисёриҳои мо вақти телевизор тамошо мекунем, мода фарқ надорад ки рӯи ӯво ранги ҳишор бори бутова дар кадр рух мета. Не ки роҳи бедор кардане ки ин баранда истифода мебаро барои барои амраи худаш и аз ҳамада роҳи осонагӣ одама бедор кунӣ. На будилник дар кора, на халодни душ, на спорт, на ҳеҷ. Ва ин баранда бародаро ва ҳамин қадари одам майле шӯхӣ не ки ман намедонам ки ва тасаввур кунем бародаро ки ҳамин қадар ин звонок дар нервӣ зад ки ту бояд дарҳол мисли инами барандаи мисли инами дихтарвори дар вақти ба студия баромаданат туфли дар айпод мепара. Ай коре ки дар инҷа рух додагия, ман намедонам чӣ баи хеле шидагия. Скорее всего монтажёршон ба фикрам ки чӣ баи кам аз рафтеста. Ман намедонам, ба фикрам фикр карда ки чӣ хай 2 баллона мерафта ё аку 10 баллона нарава. Ба фикрам ки хай фикр карда чӣ аку 2 баллона да мумкин будаю 10 баллона да не бо баллонои ма ғавсай.